солиёни зиёд аст ки бонки Спитамен ҳамчун яке аз бонкҳои пешқадам дар Тоҷикистон фаъолият мебарад. Ҷамъияти саҳомаи пӯшидаи Спитамен бонк фаъолияти худро соли 2008 ҳамчун ташкилоти қарзии хурди Спитамен Капитал шурӯъ кардааст. Дар муддати кӯтоҳ бо номи ширкати боэътимодӣ молиявӣ ноил гашта, бо шарафи кори бо самари мутахассисон ва рушди устувор аллакай соли 2014 иҷозатномаи Бонки Миллии Тоҷикистонро барои фаъолияти бонкӣ мегирад. Аллакай толи 2 сол аст ки Спитамен бонк лоиҳаи хона бурднаморо барои мизоҷони худ гузаронида истодааст. Чорабинии имрӯза аз ҷониби Спитамен бонк бахшида ба 32 солагии фаъолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, 15 солагии Спитамен бонк ва ҷамъбасти моҳҳои дуюм ва сеюми иқдоми хона бурднамо, инчунин барои иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат оиди таблиғи хизматрасониҳои ғайринақдӣ, махсусан пардохти хизматрасониҳои давлатӣ ба тариқи ғайринақдӣ гузаронида шуда истодааст. Мо имрӯз инчунин тасмим гирифтем ки кортҳои Visa Goldро ба аҳолии шаҳри Хуҷанд ройгон тақсим кунем. Тӯҳфаи асосии лоиҳа хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе бо масоҳати 60 метри квадратӣ аз ширкати сохтмонии Себистон 2018 ва 4 автомобили тамғаи Kia ва инчунин яхдон, телевизор, мошинаи ҷомашӯии чандкашак, плитаҳои микромавҷӣ мебошанд. мақсади асосии чорабинии хонабурднамуду аз тарафи Спитамен бонк дар он аст ки ҷалби мизоҷони бештар ба бонк ва шаффофияти супоридани тӯҳфаҳо ва зиёд намудани иқдомҳо дар он аст ки мо дар вилояти Суғд боз хостем ҳамин чорабиниро баргузор кунем ки мизоҷонро дар вилояти Суғд боз ҷалб кунем ва шаффофияти ҳамин иқдомро ба мардум расонем. Барои иштирокчии мо шудан ин иқдом, яъне аз интиқоли маблағ кардан лозим, асосан аз хориҷи кишвар. Ин якумаш мебошад. Дуюм марҳилааш ҳамин аст ки истифодаи корти бонки мо мебошад ки мо агар бо корти мо кор кунед, яъне интиқол гузаронед, метавонед иштирокчӣ шавед. Ва ба ғайр аз ин мо айни ҳол кортҳое ки пешниҳод карда истодаем ба мардуме ки айни ҳол омадаанд ба ҳамин ҷо, агар ҳаминҳо мо бозӣ мегузаронем дар бурояд номошон, мо зиёда аз 100 адад тӯҳфаҳо пешниҳод мекунем. Санаи 2 сентябри соли равон Спитамен бонк барои мизоҷони худ даври 2 иқдоми хонабурднамудро дар маркази шаҳри Хуҷанд гузаронид ки ин чорабинӣ бо иштироки ситораҳои ҷумҳурӣ Нигина Амонқулова ва Рустам Азимӣ доир гардид. Дар чорабинии мазкур кормандони Спитамен бонк кортҳои бонкиро ба мардуми Хуҷанд ройгон пешниҳод намуданд. Барои шавқовар гузаштани ҷамъбасти иқдоми хонабурднамуду дар шаҳри Хуҷанд бо таври шӯхӣ ҳунарманди вилоят Фаррух Сангинов ба ғолибон занг зада онҳоро бо ғолибият муборакбод намуд. Мардум як бор шумо гӯем. Чанд кашак аст тӯҳфаи шумо. Муборак бошад. Инаи кафкӯпиам барои шумост. Чанд кашак аст. Бидман фаҳмонам. Ассалому алайкум. Аки нафар бо забони хориҷӣ мефаҳмад. Шумо дуруст меку? Наам, раҳмат. Зинда бошед. Фаррухи гург гуфта шундагиме? Фаррухи гург? Ҳа. Шунидагӣ. Шумо ҳамон ки гавсед. Ино прикол кадан. Ҳафта як қизи хунин гуфта телефон гирифт. Не, ако. Бешӯхӣ ҳозир шумо мо ҳозир дар ҳамин қоқ центри Хуҷанд, шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Ҳозир ҳаминҷа консерти Спитамен бонк шудааст. Шумо ҳамдоста? Ман ҳаминҷа ҷои шумо холӣ. Даъват кардем охир омдан дар кор буд. Срочно духтуре гоид, срочно ҷавоб диҳанд. Шумо ҳозир пилисос бурдид. Пилисосҳои ҳозири замона фаҳмдида? Шуд. Худо шифо диҳад. Тамом. Шумо пурсед ки духтуро ҳамин гапи ҳоро нафаҳмида, на? Духтур нафаҳмад бо шумо ва ҳалги димидрол мезанад баъд ин гап. Дар чорабинии мазкур барои меҳмонони фаъол тӯҳфаҳои хотиравии Спитамен бонк тақдим гардид ва 11 нафар иштирокчиёни иқдом техникаи маиширо ғолиб гаштанд. Яке аз онҳо истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ғолиби автомобили Kia гардид. Ёдовар мешавем ки иқдоми хонабурднамуду то 31 декабри соли 2023 идома меёбад ва дар охири иқдом ғолиби хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе муайян мегардад.